Дуруди пур аз меҳру муҳаббати моро бипазиред. Дар меҳмонии Ҷумҳурият алҳол нависанда ва рӯзноманигори маъруфи кишвар Маҷид Салим қарор доранд ва ӯ бо навиштаҳо ва тадқиқотҳои ҷолибаш дар миёни хонандагон, тамошобинон мавқеъ ва маҳбубияти хосро доро аст. Барандаи ҷоизаи адабӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ ҳастанд, номзади илми филология мебошанд ва бештар ба мавзӯи олами ҳайвонот ва паррандагон рӯ овардааст ва дар ҳамин мавзӯъҳо ҳам намоишҳои ҷолиб кардааст ва асарҳои мондагор ва хонданию ҷолиб таълиф намудааст. Суҳбати мо бо ӯ дар ин хусус ва атрофи ин масъалаҳо аст. Аммо нахуст ман Маҷид Салим, дӯст ва бародари бисёр азизро ба меҳмонии Ҷумҳурият хушомадед мегӯям. Ташаккур. Ва мехоҳам бипурсам, ки чӣ сабаб шуд ва чаро шумо маҳз ба ҳамин пешаи мушкил ва масъулиятнок, яъне рӯзноманигорӣ рӯ овардед ва ҳам чаро шуморо чӣ сабаб шуд, ки яки якбора ба рӯзномаи вилоятӣ бипазиранд? Ин пурсиш ба он хотир аст, ки ба рӯзномаи вилоятӣ на ҳар касро мепазируфтанд, хоса баъди донишҷӯӣ, хатми донишгоҳ. Ва тавре ки аз тарҷумаи ҳоли шумо ва ба зиндагии шумо мо ошно дорем, шумо яки якбора ин рӯзномаи вилоятиро тарк мекунед ва табдили ҷойи кор мекунед ба як ноҳияи дурдасти кӯҳистон. Чаро? Бозам ташаккур, ки ба рӯзномаи хеле шоиста ва овозадори Тоҷикистон, имрӯз яке аз рӯзномаҳое ки ифтихори мо аст, Ҷумҳурият, шумо даъват кардем. Баъдан банда вақте ки мо дар деҳа таваллуд шудем, албатта дар як деҳаи русто, деҳаи дур ба дунё омадем. Деҳаи пахтакорӣ буд дар ноҳияи ҳозираи Ҳамадонӣ ва мо баъди мактаби миёна пахта меғум доштем. Модарам китобдор буд, китобдори деҳаи ҷамоати, мудири ҷамоати Дашти Гуло, китобхонаи Дашти Гуло, ва ман ҳам пахта меғум доштам, ҳам баъд рафтам ба модарам кӯмак мекардам. Китобхонае ки модари ман сарварии китобхонаро ба уҳда дошт, зиёда аз 20 000 китоб дошт, 20 000 нусха китобҳои бадеии илмӣ, ва ба модарам кӯмак мекардам. Ва ҳамин модарам газета мехондам, рӯзнома мехондам. Он вақтҳо газетҳо хеле зиёд буданд, газетҳои ноҳиявӣ, газетҳои вилоятӣ ва пайваста чоп мешуданд. Баъд ман камкам хабар менавиштам. Модарам бисёр изҳори норозигӣ мекард. Ман менавиштам: об хуни пахта, пахтазор майдони диловарӣ, ва модарам мегуфт: «Писарам, ягон ҳикоя навис, ягон шеър навис. Хай, ҳамин об хуни пахта будааст, баъд чӣ?» Модарам, ки бисёр адабиётро дӯст медошт ва китобдор ки буд, худаш пайваста китоб мехонд ва маълумоти олӣ ки дошт ва адабиёти русро бисёр дӯст медошт, ва ҳамон замони давраи мактабхонӣ медидам, ки вай Толстой, Тургенев, Чехов, дигарро мехонд. Баъд модарам оҳиста оҳиста ба ман ҳамин хел вай мекард, ки шумо, бачам, ягон чизи бадеӣ нависен, ҳамин об хуни пахта аст, ҳеҷ гап не, вай обмонӣ шабона аст. Касе менависад, ина касе. Ва ман ҳамин хабарҳо дар газетаи ноҳиявӣ чоп мешуд. Баъд баъди хизмат дар соҳили баҳри Каспӣ ман дар донишгоҳи омӯзгории шаҳри Кӯлоб таҳсил кардам ва боз ба навиштан шурӯъ меовардам, менавиштам ва пайваста. Баъд модарам мегуфт, ки бояд ҳикоя нависӣ, мақола нависӣ, ва ҳамин хел ишқи паррандаву чарандаву табиат ҳамин хел оҳиста оҳиста дар қалбам ҷо гирифт. Ва вақте ки сеюм ба чорум курс мегузаштам, устод Шомузафар Ёдгорӣ, шодравон, бисёр марди бузург буданд, Худо ёдашон ба хайр бошад. Вай маро даъват кард ба газетаи «Роҳи Ленинӣ» ва ман тамом кардам, дар газетаи «Роҳи Ленинӣ» ба кор даромадам. Аввал ба сифати мусаҳҳиҳ ба кор шурӯъ кардам ва дар ҳамон ҷа мара Ёдгорӣ ҳар рӯз мегуфт: «Абдумаҷид, шумо дар бораи ҷонварон нависед, табиат нависед». Ҳамин ман «Ҳасрати модагов» як ҳикояам чоп шуда буд ва ҳамон ҳикоямро хонда мегуфт: «Ҳамин мавзӯъро напартов, ҳаминро навис». Ман вақте ки он ҳикояро чоп мекардаму дар газетаи «Роҳи Ленинӣ» бисёр фаъол будем, очеркҳо чоп мекардам, мақола, ҳикоя чоп мекардам ва табиатро омӯхтан лозим, мегуфт Ёдгори, Шомзафар Ёдгорӣ, ки шумо табиатро омӯзед. Ва пешниҳод кард, ки дар ноҳияи Ховалинг газета ҳаст ва шумо метавонед, ки ҳам дар газета кор кунед, ҳам табиатро омӯзед, ҳамонҷа рафтан мехоҳӣ? Ман розӣ шудам ва дар аз газетаи «Роҳи Ленинӣ» газетаи он вақтаи «Коммунисти Ховалинг», ҳозир «Ҳақиқати Ховалинг» ном дорад, ҳамҷо мара корда фиристоданд ва бо тавсияи Шомзафар Ёдгорӣ ман корда рафтам. Унҷа рӯзои шанбе, якшанбе ман сари Хусор мерафтам, Балҷувон мерафтам, Ёқсу мерафтам ва мегаштам. Он вақтҳо арзонӣ буд, самолёт мерафт аз Ховалинг ба сари Хусор, меомад ба Кӯлоб. Мо дар як рӯз метавонистам, ки ҳам сари Хусор равам, бо ҳам гашта Ховалинг биём, бо аз ҳам гашта Кӯлоб биём. Ин хеле имкониятҳо ҳозир нест. Унҷо бисёр имкониятҳои зиёд буд ва дар газетаи Ховалинг ман газетаи саҳифаи чораша газетаи «Ҳифзи табиат қарзи гражданӣ» мо кардам. Як саҳифаро ҳар ҳафта масъулаш ман будаму номаш «Мо, табиат ва мо». Ман дар бораи табиати Ховалинг менавиштам, дар бораи табиати сари Хусор. Газетаи Ховалинг ду маротиба дар озмуни ҷумҳуриявии «Ҳифзи табиат қарзи гражданӣ» мо ҷои якум гирифт ва оҳиста оҳиста ҳамин сабаб шуд ва ман боз бо тавсияи устод Шомзафар Ёдгорӣ аввалин китоби худамро барои чоп тайёр кардам. Он вақтҳо Шомзафар Ёдгорӣ ҳам сармуҳаррири газетаи «Роҳи Ленинӣ» буд ва ҳам мудири шӯъбаи Иттифоқи нависандагон дар вилояти Кӯлоб, собиқ вилояти Кӯлоб. Бо тавсияи ҳамин шӯъбаи Кӯлоби Иттифоқи нависандагон китоби маро пешниҳод кард ва бо номи «Гурги Похӯрда». «Гурги Похӯрда». Ин соли 1991 тайёр шуд, соли 92 ба таб расид бо теъдоди 2000 нусха. Ва ман ҳамин рӯсто рафтани мо, ман ҳамин Ховалинг рафтани ман сабаб шуд, китоби ман баромад. Дар ҳамаи албатта хизмати модар ва хизмати устод Шомзафар Ёдгорӣ ҳастанд, ки ҳар ду инҳо аз дунё гузаштанд, лекин ёди онҳо ҳамеша дар қалби ман аст. Шумо дар рӯзҳо ва соли бисёр вазмин аз вилояти он вақтаи Кӯлоб ба пойтахти кишвар, яъне шаҳри Душанбе омадед. Ин ҳамин маъниро дошт, ки яъне бояд ҷон дар кафи даст мегирифтӣ ва хидмат мекардӣ. Ин аз ҷасорати табиии шумо вобаста буд ё ки таваккал карда омадед? Соли 1992 ман дар газетаи Ховалинг кор мекардам. Аллакай ин ҳодиса, воқеаҳои даргириҳои дохилӣ буд ва ман ҳама мо мардуми Тоҷикистон ҳастем ва ман фикр мекунам, Тоҷикистон ҳама дӯст медорем. Манам дӯст медоштам, ҷавон дӯст медоштам Тоҷикистонро ва ҳозир ҳам дӯст медорам. Ва бо даъвати ҳамун масъулини соҳа мо охири соли 1992 мо моро ба Душанбе даъват карданд, ба Душанбе даъват карданд ва мо омадем ноҳияи Восе. Аз ноҳияи Восе ба нақлиёти алоҳида таъмин кардам ва омадем Душанбе. Ман хостам, ки дар шӯъбаи фарҳанги телевизион кор дароям соли 93, ки намондан, гуфтанд, ки ахбор, иттилоот зарур аст, шумо зарур ҳастед. Ва ман телевизионро ки намедонистам, корро ёд гирифтам, омӯхтам ва дар телевизион фаъолият кардам. Шабҳо ҳатто дар телевизион хоб мекардем. Мудири шӯъба шудам, сармуҳаррир шудам, кор кардем телевизионда. Дар солҳои ҳамун даргириҳо тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистонро дидам. Мерафтем ҳамаи гӯшаву канори Тоҷикистон ва бо ҳамин чизи нияти ман, орзуи ман, ки ҳамин дараи Камароро бинам, кӯли Сарезро бинам. Дар ҳамун рӯзҳои вазмин. Дар ҳамун рӯзҳои вазмин мехостам, ки ҳамин Чилчорчашмаро бинам, гӯшаҳои Тоҷикистонро бинам ва ҳамзамон иттилоота бисёр вазнин буд, кор мекардам. Оҳиста оҳиста вақте ки вазъият ба эътидол омад, мо аз соли ҳамун 92, охири 92 то соли 2000-ум, масалан, ман дар иттилоот, бахши иттилоот кор мекардам. Баъдан бо кӯмаки раиси вақти телевизион Асадур Раҳмон ман барномаи «Инсон ва табиатро» таҳия кардам. Ҳам дар иттилоот кор мекардам, ҳам барномаи муаллифии «Инсон ва табиат», ки баъдтар дар олами ҳайвонот гирифт, ном гирифт ва «Пайраҳа» ном гирифт. Лекин ҳам барномаро мунтазам давом медодам. Зиёда аз 200 барномаи муаллифии «Инсон ва табиат» сохтам. Як силсила барномаҳои зиёда аз забони русӣ ба тоҷикӣ баргардон кардам. Филми бадеии «Марги сурхур», ки ба забони русӣ буд, ба забони тоҷикӣ таҳия кардам, тарҷума кардам, вай шуд. «Патазори сурх», як филми бадеиро тарҷума кардам. Ва фаъолият дар телевизион хеле шуд, ки ҳамин хеле шуд, ки ҳамин барномаи «Инсон ва табиат» ба ман кӯмак кард, ки ман кӯли Сализро ман бинам, бевосита дар кӯли Сализ шино кунам, ва боиси вуҷуд омадани силсила ҳикоят дар бораи ҳайвонот шуд, дар бораи хирс шуд, дар бораи, масалан, ҷонварои нодир шуд. Бешаи Палангон, зиёда аз, масалан, садҳо маротиба бешаи Палангон рафтам, кори илмӣ кардам дар бораи бешаи Палангон ва мехостам, ки мавзӯи бешаи Палангонро ҳамчун рисола вай кунам, ки роҳбари илмӣ аз дунё гузашт ва боз ҳамин бешаи Палангонро кор кардам, ҳикояти бешаи Палангонро чоп кардам. Ҳамин ишқи ҳамин табиати диёр, ҳамин ишқи ватан, ишқи ҳамин табиати нозанин, зебогии ҳамин ватани мо мана маҷбур мекард. Ин хеле кишвар дар дунё нест. Дар дунё як мамнуъгоҳ ҳаст дар Америка, ки вай 36 000 вай дорад, километр чиз дорад, ва ин бешаи Палангон 50 000 вай дорад, на вай дорад, масофа дорад, 50 000 километр. Ин хеле мамнуъгоҳ дар дунё нест. 50 000 ин километр дар дунё ин хеле нест. Соли 1969 Потапов гуфтани як олим ҳам хеле вай дорад, в объятиях тигровой балки мегӯяд, ки ҳамин хел иқлим, ҳамин хел замин, ҳамин хел обу ҳаво дунё ба ман надидам. Вале ҳамин бешаи Палангон, бинед, имрӯз ифтихори миллати тоҷик аст. Ҳозир барои ба ЮНЕСКО дохил кардан ва омода кардан. Ин хел дар дунё ин хел нест, ки ҳамин хел иқлиме дошта бошад, ки вай субтропикӣ бошаду барои олами ҳайвонот вай мӯътадил бошад. Ҳамин хел дунё ба нест, ҳам фақат бешаи Палангон аст. Ва ин Тоҷикистони мо як кишваре ҳаст, ки бисёри олами наботот ва ҳайвоноташ на танҳо дар Китоби сурхи Тоҷикистон, балки дар Китоби сурхи байналхалқӣ қарор дорад, ин ҷо гирифтагӣ ҳастанд. Масалан, як намуд хирс дар Тоҷикистон аст, хирси мала. Як намуд хирс аст, хирси мала дар Тоҷикистон, ки ҳамин дар Китоби сурхи байналхалқӣ ҷо гирифта. Як намуд сангпӯш дорем, ҳарчанд ки дигар намуди мор зиёда аст, 30 намуд мор аст, масалан, морҳои заҳрнок аст, безаҳр аст, паррандаҳо зиёда аст, масалан, 50-60 намуд паррандаҳо хеле зиёд муқимиву доимиву вай ҳастанд, ки мавқеи сукунатшон иваз мекунанд. Лекин ман ҳамин ҷонварон, паррандагони мо дар дунё фақат инҳо бештар дар Тоҷикистони мо қарор доранд ва дар Тоҷикистони мо сукунат мекунанд. Ҳозирам, масалан, ҳамин мо паррандагони нодири мо, масалан, ки дар Китоби сурхи мо ҳастанд, масалан, агар мо гирем булбулро, мо гирем, агар намадгардака гирем, агар ҳезорсурхака гирем, агар худи номҳои инҳо, агар сангодовака гирем, инҳо худашон номҳошон нодир ҳастанд, номҳошон номҳои зебо доранд. Бо ин намадгардак, масалан, ин хеле номҳои, хеле номҳое ки мо дорем дар дунёи, хеле ном бо худи ҳамин паррандагон нодир ҳастанд. Масалан, ин дар дигар кишварҳо ин паррандагон ба чашм намерасанд. Шумо як асари шумо бо номи «Хирс» ба расидааст. Бале, ман ҳамин мавзӯи хирсам, бобои Талабшоро ман худам мушоҳида мекардам, қатиш телевизионда мо кор мекардем, чанд бор ба навор гирифтам бобои Талабшоро. Вай хирс дошт, хирсша аз тавида, аз вай оварда буд, аз Тоҷикобод болотар, аз ҳамунҷа оварда буд. Хирси майдара инҷа калон кард ва бо хирсаш дар кӯчаҳо вай мекард, мегашт. Як воситаи пул вай ягон ёфтани қутию лоямуд буд ва нон меёфт, ҳам хирсаш бозӣ мекард. Мо бо ҳамин бобои Талабшо дӯстӣ доштам. Як замон бобои Талабшо аз дунё гузашт, ман рафтам, вай аз дунё гузашт, хирсаша бинам, зоопарк бурда супоридан, боғи ҳайвонот супоридан, хирсашам аз дунё гузашт. Ҳамин боиси ба вуҷуд омадани романи «Хирс» шуд. Ҳамин зиндагиномаи хирс, зиндагии хирс ба инсон, вай бобои Талабшо чӣ хел бо хирс рафтор мекард, чӣ хел вай нон, ман ба чашми худам мушоҳида мекардам, чӣ хел вай дар зуболадон дар вай нон вай мемона, хӯрок мемона, чӣ метиҳад вай. Вай хирс занҷирбанд набуд. Бобои Талабшо бо хирс озодона муносибат мекард, ки ин ҳолат ҳатто коркунони сирки машҳури Россия ва дунё наметавонанд бо хирс озодона суҳбат кунанд. Вай хирс маҳкам баъд ваё суҳбат мекард. Ин хирси бобои Талабшо озодона буд, бе занҷир, бе ягон вай намордник, даҳанбанд бо бобои Талабшо вай мекард. Душанбе гӯштин. Мегирифт, бачаҳо дар борошон савор мешуданд, гумон мекарданд, ки хай, хирс дарди одама кам мекунад, одамо касалмандо борошда савор мешуданд. Ва худи ҳамин мавзӯи хирс ҳамин оҳиста оҳиста маро ҷалб кард. Ҳамина навиштам, ҳамин ҳозирам ба ёди ман ҳаст, ки чӣ гуна ҳамин хирси бобои Талабшо вай зиндагӣ мекарду, чӣ гуна гӯштин мегирифт, машқ мекард. Вай хирс метавонист, ки одамро ҳалук андохта зер кунаду, лекин раҳми хирс зиёдтар буд нисбат ба одамо. Вай намекушт ягон каса, ягон каса азоб намедод, худаш меафтид, кӯдакҳои майдан вай меафтонд. Ҳолон ки вай хирс мисли як девсурат, девпаҳлавон буд, вай метавонист, ки кӯдакро пахш кунад, лекин кӯдакҳои майдача вай зер мекарданд. Ана ман хирса задам, мегуфтам, хирс ҳамин хел сарашам меҷунбонду, ҳа, гӯё ки гӯё ки тасдиқ кардааст, ки ин хирса доногии хирса бин, бай хирса бин, доногии хирса, фаҳмиши хирса бин, ки хирс ба инсоният раҳм мекард. Лекин афсӯс, ки инсонҳое ҳастанд, ки ба ягон ҳайвон раҳм надоранд, лекин ҳайвонҳо ба одам раҳм надоранд. Ва худи охир мо бисёри ҳайвонотро на. Гагарин вақте ки аз кайҳон мегардад, мебиёд, мегӯяд, ки кани Лайка, кани Лайка? Баъд Королёв мегӯяд, ки мо Лайкара бурда дар қафас мондем, шумо кайҳон паридед, вай гурусна мондааст, мурдааст. Вай Гагарин мегӯяд: вай қаҳрамон буд, аввал шумо вай равон кардем космос, баъд мана равон кардем. Бинед, аввал Лайка, саг меравад космос, гаштан мебиёд, аз беғамии одамизода мемурад аз гишнагира, баъд вай мешавад, қаҳрамон мешавад, ки Гагарин. Гагарин афсӯс мехӯрад, ки ҳамун сага мемонден, зиндагӣ мекард. Бинед, одамизод чия. Ё ки масалан одамизод аз ҳамин сохтани ҳамин қалъаҳоро, сохтани иморатҳоро аз кӣ ёд гирифтааст? Аз муши обӣ, масалан нутрия, аз таги обда ҳамин муши обӣ қаср месозад, хона месозад. Ҳамин археологои мо омада таги дарёро мебинанд, қасрҳои вайёро аз вай омӯхтан. Ё ки парвозро аз кӣ ёд гирифт? Аз парранда ёд гирифт. Тамоми чизҳоро инсоният аз олами ваҳш тайр омӯхтагия. Ҳатто ва худи инсон то он даме ки забони ҷонваронро намефаҳмад, вай дар назди асрори табиат ҳозирам инсоният муҳтоҷ аст. Ҳозирам инсоният дар назди ҳамин асрори табиат ҳозирам вай аст, масалан, наметавонад, қудрат надорад. Як олим, ман нав як китобро хондам, «О чём говорят животные», як китоб як олими америкоиро хондам, ҳайвонот дар бораи чӣ гап мезанад, англиси хати навиштааст. Ва мегӯяд, ки инсон замоне ба худ мебиёяд ва дунёро фатҳ мекунад, ки агар бо ҷонварон гап зан тавонад, ёд гирад, ҳамон ҳолат вай дунёро аз худ мекунад. Барои ҳамин ҳозир одамизод наметавонад, мега, ҳамара наметавонад, кураи замина идора карда наметавонад, чунки ҳайвонотҳо ба дигар суҳбат мекунанд, мо оҷизем, мо дар назди суҳбати вай оҷизем, намедонем забони ҷумламурғонро. Раҳматӣ Салимшо Ҳалимшо мегӯ, ман медонам, шӯхӣ мекард, мегӯ, ман медонам, не ки забони ҷумламурғонро хай масалан намедонам, то ҳозир намедонам. Аз пайғамбаро ҳазрати Сулаймон. Ҳазрати Сулаймон бо вуҷуди ҳашматаш меҳмон Сулаймон мурро, ҳазрати Сулаймон гап мезад бо олами ваҳшу тайр. Дигар инро ягон кас надошт, ҳамин қудратро надошт. Мо як вақте ки ба шаҳри Кӯлоб сафар карда будем, ба боғи ботаникии ҳамин шаҳр, бале, Тилло Бобоев буданд ва директораш он кас буданд ва як сухани бисёр ҷолиб гуфтанд, ҳикматнок, ки вазифаи инсон танҳо иборат аз он нест, ки барои худашон ғизо омода кунад, балки масъул аст, ки барои ҳайвонотҳое, ки дар дунё, яъне ба ҳамроҳи мо мезиянд, бояд ки онҳоро, барои онҳо ҳам ғизо омода кунад, яъне мо масъул ҳастем. Ва дар як ҳикояи Нодар Думбадзеам, ки дар китоби «Голос Таврии» чоп шудааст, ба фикрам, номаш ҳамин «Собака», саг буд, уҷа чӣ хел масалан вақте ки сагҳоро мекушанд ва баъд дастаи гиркҳо ба деҳа ҳуҷум меоранд, яъне ҳар як чиз дар мо малаха нест мекардан ва ба вуҷуд мушҳо пайдо мешуданд. Бале, фаъолияти шумо аз ҳамун оғоз шуд, ба ҳайвонот рӯ овардем ва гуфтем, мо мехоҳам, ки дар бораи олами паррандагонам суҳбат дошта бошед, ки яъне хусусиятҳои хоси ин паррандаҳое, ки дар мо ҳастанд. Ва баъд як чиз дигарро ман мехоҳам, шумо як 15 сол пештар буд, вақте ки сагҳои дарандаро мепаронданд ва шумо нома навиштед, ки ба шаҳрдорӣ, ки на ҳамаи сагҳо не зараррасон ҳастанд. Мехоҳам дар ҳамин бора суҳбатро идома бидиҳем. Ташаккур. Як вақто дар шаҳрдорӣ ба муқобили мушҳо ҳам навишта буданд, ки мушҳо хеле зиёд шуданд. Баъд ман навиштам, ки мушҳои думсурхе, ки аз Афғонистон омадан, дар инҷо пайдо шуданд, ҳамонро нест кардем. Агар мумкин, дигар мушҳош безараранд, ин мушҳош дигар зарар надоранд. Чанд намуд муш ҳамаро куштан мумкин нест. Ва ҳамин тур ҳам сагҳо ҳам ҳамин дар дигар кишварҳои дунё приют ҳаст, паноҳгоҳ доранд барои сагҳои бемор, хонаҳои алоҳида доранд, беморро ва табобат мекунанд, нура баъд сар метиҳанд. Дар ягон кишвари дунё махсус сагҳоро намепаронанд ё сагҳоро беиҷозат ва муҷозот мешавад, агар сага паронанд. Дар мо ҳамин як вақт ҳамин бисёр вай шуда буд, ки ҳамин дами субҳдам садои тир меомад ва сагҳоро мепаронанд. Ҳамин чиз ҳамун солҳои пеш буд, 15 сол пеш, маро ба ташвиш овард ва мактуб навиштам, ки биёед, ҳамин сагҳоро мо нест накунем, барои ин ки мо фарқ гузорем, ки кадом саг девона аст, кадом саг вай аст, ино аз якдигар фарқ мекунанд. Ва шаҳрдорӣ бисёр хуб қабул карданд ва баъд ҳамин пеши роҳи ҳамин гирифта шуд ва сагҳо хеле зинда монданд. Он ягон саге, ки бемор буд, он сагҳоро табобат мекарданд ва ҳатто бо иқдоми ҳамун шаҳрдорӣ сагҳо соҳиби шиноснома шуданд. Сагҳои ҳамин мо соҳиби шиноснома шуданд. Иқдоми хуб буд. Сагҳо соҳиби шиноснома шуданд ва барои сагҳо дар ҳамин назди комбинати текстил, комбинат, рӯ ба рӯи ҳамин корхонаи абрешим, ҳаминҷа паноҳгоҳ сохтанд ва сагҳоро нигоҳ мекарданд. Ва дар мавзӯи, масалан, паррандагони мо, худи шумо ҳам ҳикояи хеле зебо дорен, Чилмангуштак. Бинед, паррандаҳои мо бисёр паррандаҳое ҳастанд, ки ин паррандаҳои хоси табиати Тоҷикистон ҳастанд. Сангодавак. Ё ки сангодавак, масалан, сангодавак, санги тугу, аили пуштанги тугу, ақли таги санги тугу, ки Ғафур Мирзо хеле зиндаёд хуб дар бораи қиссаи сангодавак шеъри хуб дорад ва чанд фароштрук ҳам дорад, бисёр дар ин мавзӯъ шеърҳои хуб дорад устод. Ва ҳамин ман мушоҳида мекардам сангодавакро, худам дар лаби об мушоҳида мекардам ба як ҳикояи сангодавак ҳам навиштам. Олами паррандагони мо бисёр олами чи аст, нодир аст, чунки паррандагони мо паррандагони хушхон дорем, паррандагони хушхон дорем, ки онҳо фақат овози хуш доранд, хуш мехонанд, мисли булбул, мисли кабк, мисли намадгардак, мисли дигар паррандагоне дорем, ки инҳо масалан хушхон ҳастанд, зебо ҳастанд. Ва бинед, ки бо дасти одамизод мо паррандагонро хонагӣ кардам, мисли ки гова мо гӯспанда хонагӣ кардем, инсон хонагӣ кард, паррандагонам хонагӣ мекардем. Ман ҳамин канарейка, канорӣ, ки аз ҷазираҳои Канарские острова пайдо шудагӣ аст, бинед, ҳамира инсон гирифта хонагӣ кардагӣ. Дигар ин канорӣ дар қафас аст, аз қафас вай сатҳи ҳам ягон ҷо рафта наметавонад. Яъне инсон ҳама чизро ба худаш тобеъ кардагӣ аст, тобеъ кардагӣ, яъне ки он озодӣ надорад, дигар озодӣ надорад. Ва хушбахтона имрӯз паррандагони мо, паррандагоне ки ваҳшӣ ҳастанд, ёбоӣ ҳастанд, масалан, дар кӯҳ даман мегарданд, имрӯз озод ҳастанд. Ва Тоҷикистон кишваре ҳаст, ки паррандагони хушхонаш бисёр сайёҳони дунёро мафтун кардааст. Масалан, кабки дарӣ, масалан, кабке ки мо дорем, кабки дарӣ, кабки ҳамин кӯҳӣ, кабки мо дорем аз минтақаҳои гуногун дорем, бисёр дар Бадахшон намуди кабки ҳилол. Ино кабкҳое ҳастанд, ки ҳам хушхон ҳастанд, ҳам зебо ҳастанд ва ҳам инора бо ҷанг меандозанд. Кабкҳои кабка таблиғ карда, кабҷанг, як намуди кабҷанг, як намуди сагҷанг. Инсоният ҳамин хел аз ҷанги ино бо лаззат мебарем. Мо ҳакнози чи аст? Ози одаму одамизода ҷанг мекунад бо ҷонваро, паррандагон як тараф. Лекин ҳаёти паррандагони мо ҳозир ҳам пурра омӯхта шудагӣ нестай. Як паррандашиноси хуб доштем, Абдусаломов, академик Абдусаломов, ки ҳаёти паррандагони Тоҷикистонро омӯхта буд, монография навишта буд, директори институти зоология, паразитология буд, аз дунё гузашта. Паррандагони мо ҳозир хеле зиёд ҳастанд. Бисёри намуди паррандагони мо фасли баҳориё мигратсия, вақте ки мигратсия мешавад ва аз як минтақа ба минтақаи дигар парвоз мекунанд, бисёр паррандагон ба бешаи Палангон мебиёнд, ки чунки дар бешаи Палангон ҳамун масоҳати васеъ, иқлими тағйирёбанда, иқлиме ки хоси тугайский вай аст, хоси ҳамин алафҳои саксавулзор асту алафҳое ки барои сукунати ҳамин паррандагон мутобиқ аст, ва ҳамҷа мебиёнд, ҳамҷа айёми хунукиёро мегзаронанд. ва айёми баҳорон ба бешаи Палангон сафар мекунанд. Мо дар бешаи Палангон масалан мебинем, мурғобӣ мебинем, турна мебинем, турнаҳо парвоз мекунанд ва ҳама ино хоси Тоҷикистон ҳастанд. Мо бояд ки инора ҳифз кунем, мо бояд нагузорем ки ин паррандагон аз байн раванд, барои он ки дар фасли замистон сардии зиёд ба амал мебиёяд ва ҷонварони мо бинед ки бабри барфӣ хоси Тоҷикистон аст. Дар дунё ҳозир шумораи бабри барфӣ, снежный барс, хеле кам мондааст. Дар Тоҷикистони мо беш аз 500 сар бабри барфӣ дар кӯҳҳои Бадахшон то Ҳазрати Шоҳ ҳозир зиндагӣ мекунад. Бабри барфӣ ин символ, бабри барфӣ ин дар дунё ин вай нест, назир надорад. Дар Тоҷикистони мо хушбахтона ҳозир дар бисёр кишварҳо 50, 100, яъне Тоҷикистони мо аз ҳамада зиёд аст. Ё ки масалан шовуқоб, беркут мегӯянд русо, вайш мегӯянд, мо дар беркут ҳастай. Ин як паррандаи тезчангул дар кӯҳистони мо ҳаст, ҳозирам ҳамин шовуқоб ҳастай ва ин ифтихори ҳамин кӯҳҳои Тоҷикистон, ҳамин диёри мо ҳаст. Дар баробари он ки масалан чанде қабл гӯсфанди ҳисориро дар конфронси байналмилалӣ барпо шуд дар Тоҷикистон ва аз бисёр кишварҳои дунё омадан гӯсфанди ҳисорӣ ки аз ҳамин ҳисор баромадагӣ аст ва дар дунё паҳн шудагӣ аст, аз ҳисоби гӯсфанди ҳисорӣ дурага кардан дигар гӯсфандоро ба вуҷуд овардан, типи Фархорӣ, типи шаҳри навӣ аз ҳисоби гӯсфанди ҳисорӣ ба вуҷуд омадааст. Ҳамин ҳозирам ҳамин бабри барфӣ бар ҳамин уқоби мо ҳозир ино ягона ҳастанд. Ҳамино бояд ки ба фикри ман бояд ба китоби сурх ҳастанд дохил, ба ЮНЕСКО бояд ино ворид шаванд, ҳамчун паррандагони хоси Тоҷикистон, ҳамчун ҳайвоноти хоси Тоҷикистон бояд ино аз ҷониби тамоми дунё бояд ки ино дастгирӣ ёбанд ва мо метавонем ки инора ҳамчун як ҷонварони нодир ба ЮНЕСКО пешниҳод кунем ва ҳамин моли Тоҷикистон бошанд. Шумо чанде пеш дар пойтахти Россия, яъне шаҳри Москва, дар як ҳамоиш ширкат варзидед ва вақте ки дар хусуси ду китоби тарҷима кардаатон, ки яке Мумуи Тургенев ва дигаре Каштанкаи Чехов буд, замоне ки изҳор доштед ки 100 000 нусха ба таб расидааст ин ду китоб, дар он ҷо ҳеҷ кас бовар накард ки яъне дар Тоҷикистон, як кишваре ки нисбати Россия хурд аст, ба теъдоди 100 000 ду китоб бихурд ба таб расад. Яъне ин тарҷимаи шумо аст ва мехоҳам ки дар ҳамин хусус суҳбат кунед ки чаро бовар накарданд. Ташаккур. Бинед ки вақте ки мо Россия рафтем, дар китобхонаи миллии Россия ҳамин ҳамоиш барпо гардид. Дар он ҷо ба забони русӣ сухан кардам. Баъд вақте ки ман сухан навбат ба мо расид, ман сухан кардам ва гуфтам ки дар Тоҷикистони мо бо иқдоми пешвои миллат, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, китобҳои банда, яъне тарҷумаҳои банда гуфтам, китобҳои шумо гуфтам, гуфтам ана ҳамин китобҳои ман тарҷума кардам, китоби Тургенев қиссаи Муму. Тургенев ина қисса мегӯяд, адабиётшиносо ҳикоя мегӯянд. Тургенев мегӯяд ки это повесть, ино мегӯянд ки рассказ. Баҳси ваё ҳамин Муму ва Каштанкаро ман тарҷума кардам дар айёме ки раиси вақти вазорати маориф ва илм вай буданд, Нуриддин Саид. Ҳамина аввал дар Садои Шарқ чоп шудан, ино Садои Шарқда, баъдан бо иқдоми вазорати маориф ва илм ҳамино бо теъдоди 50 000, 100 000 аз чоп баромаданд, аз чоп баромаданд барои тамоми мактабҳои Тоҷикистон. Ҳамин китоби зебои Тургенев Муму ва Каштанкаи ва Чехов, ки ино китобҳое ҳастанд ки зиёда аз 100 забон қад тарҷума шуданд дар дунё, лекин ҳамин теъдоди калон, калонтарин дар Тоҷикистон чоп шудагӣ аст, 100 000 чоп шуд. Ва ман ҳамина гуфтам ки бо иқдоми сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамин китобҳо 100 000 чоп шуданд ва ё бовар накарданд. Чӣ хел дар Россия мо инора 10 000 зиёд чоп накардем? Ман гуфтам дар мо 100 000 чоп шудааст. Баъд ҳамон нусхаҳо дар дасти ман буданд, 50 000 вай навиштагӣ ман нишон додам. Оно бисёр бо вазорати маориф бо теъдоди калон, бо 50 000 ва расмҳои зебо вай чоп кард ва ба тамоми Тоҷикистон вай кард ройгон. Ман ягон ҳаққи қаламам талаб накардам, барои тамоми мардуми Тоҷикистон, яъне барои хонандагони мо ҳамин китобҳоро паҳн кардан ҳамчун вай маводи хониши берузасинфӣ ин паҳн шуд. Ва баъде ки мо инро суҳбат кардем, Иттиҳоди нависандагони Россия вай кард ки офарин, Тоҷикистон дар ҳақиқат кишвари фарҳангпарвар, кишвари адабиётро дастгирӣ мекардааст, онҳо боварӣ ҳосил карданд ва бисёр ифтихори мо шуд, ки бинед, ки дар Тоҷикистоне, ки ин хел мо мушкилотҳои зиёдам дошта бошем, китобҳоро бо теъдоди хеле калон ба таб мерасонанд. Як намоишномаи шуморо театри давлатии академияи драмаи ба номи Абулқосим Лоҳутӣ рӯи саҳна овард. Чӣ сабаб шуд, ки шумо ба драма рӯ овардед? Ба нохост буд ё ки ин иқдомро идома медиҳед? Вай, Абдуқодир, бисёр саволи хуб додем. Ман ҳамин одамои кура бисёр нигоҳ медидам, ҳамин ҷамъиятам медидам, вай айнак мемонанд, ҳамин курҳо бисёр мушкилот доранд. Ҳамин автобуса медароянд, чӣ гуна ҷо гиранд, бо хел хоса мушкилотҳо, ки мепурсанд, роҳро мепурсанд. Баъд ҳамин ҳамсоядеҳаи мода як бачаи кура бисёр мушкилот пеш омад зан гирифтанда. Ин писари шумо кур аст, гуфта, ва бисёр азоб доданд. Ҳамин намегирем, бачаи шумо кур аст, мо намегирем. Ҳамин мушкилоти ҳамин кур барои ман бисёр азоб буда. Ман ҳамин бо ҳамин нобино суҳбат кардам, бовар кунед, дилам хун шуд, ки нобино бачаи зебо аст, лекин ягон духтар вай намегирад. Баъд оқибат як духтар вай гирифт. Ҳамин сабаби навиштани драмаи ишқи нобино гардид. Ман ҳамин драмаи ишқи нобиноро навиштам, театри Лоҳутӣ бурдам. Он дар рӯза Лутфулло Давлатов дастгирӣ кардам бо ҳамроҳии Турахон Аҳмадхонов ва ина ба саҳна мондам. Вақте ки ба саҳна мондам, ман аввалин маротиба даромадам ва қабул кардам, тамошо кардам. Дар саҳна дидам, кайф кардам, ҳаловат будам, бисёр зебо. Чандин маротиба нишон доданд ва баҳои баланд гирифт. Илҳом да омадам, боз як пьеса ага навиштам, чиз Озода паланг навиштам барои кӯдакҳо дар театри Лухтак. Соли гузашта ина саҳнавӣ кардам. Боз як драмаи дигар навиштам, Мӯъҷизаи об, ки дар арафаи коркард аст, иншоалло саҳнавӣ мешавад. Инам як чи аст, ина аслан решааш дар чи аст? Ман хотираҳои Чехова хондам, агар пургапиам нашавад. Чехов мегӯяд, ки ман ҳикоя менависам, занам мегуфт, чӣ ҳикоя менависӣ? О, драма навис, пули калон гирӣ. Баъд ман маҷбур шудам, як Дядя Ваня навиштам, театри Таганрог монд. Як рӯз мана ҷеғ задан, равам дар театр, подшо омадааст, ҳамун подшои Россия омадааст, балкон тамошо дорад, ҳама қарсак зад. Баъд 2 ҳафта гузашт, мана як халта пул доданд. Баъд омадам, занам пула гирифт, ана минбаъд акун нависам, драма навиш. Ман мега бо ҳамин дахолати занам драматург шудам, мега гонорари бисёр дошт, мега. Ҳамина ман фикр кардам. Баъд ман гуфтам, шояд ҳамин гапи ҳамин зани Чехов дуруст бошад, кани ман як вай кунам, чӣ мешавад, ҳамин чиз гонорари чӣ хел бошад? Не, хай, гонорари наз дошад. Давлат гуфт, ки хай, ранги ӯ подшои Россиям не, не ки чор панҷ 3-4 ҳазор метиҳанд, гуфт. Аку ранги подшои Россия 100 000 намегирим, 3-4 ҳазор мегирӣ. Леки хай, ҳамин нақли ҳамин Чеховам таъсирм кард. Занаш мегӯяд, ки Антоша, давай пиши драма. Баъд ҳамин ман хондам хотироша, ҳамин хеле маъқул мешуд. Мехоҳам дар охири суҳбатамон таманнои шуморо ба кормандони рӯзномаи Ҷумҳурият бифаҳмам. Чӣ таманноҳо доред? Ташаккури зиёд. Рости гап, Ҷумҳурият ҳозир ягона ҷумҳурият, ягона рӯзномае ҳаст, ки дар хати аввал қарор дорад. Барои чӣ? Барои ин ки рӯзномаи Ҷумҳурият тамоми ҳаводиси дар Тоҷикистон ба амал омадаро аввалин шуда ин инъикос мекунад. Ин аввал аст, яъне ки инъикосгари воқеоти рӯз аст, яъне бо иқдоми Пешвои миллат ин газете ҳаст, ки сарвари давлати мо саҳм мегузорад ва ҷолибияти Ҷумҳурият бештар аст, чунки аввал он ки сари вақт чоп мешавад, ҳар рӯз чоп мешавад. Матолибе ки Ҷумҳурият чоп мекунад, фарогири ҳамаи соҳа ҳастанд. Мо дорем рӯзномаҳое, ки наметавонанд ҳамаи соҳаро дар бар гиранд, наметавонанд ҳамаи соҳаро мушаххасан пешу рӯи хонанда биёранд, лекин Ҷумҳурият метавонад масоили иқтисодӣ, фарҳангӣ, иҷтимоӣ, тамоми адабӣ, ҳатто адабиёт, шеър, ҳикоя, тамоми. Вақте ки мо саҳифаҳои рӯзи истироҳатии Ҷумҳуриятро мехонем, лаззат мебарем. Шоми шанбе мехонем, ман шахсан ба як дунёи дигар мерам. Унҷа як сарнавиштҳои аҷиб, як гуфтаҳои аҷиб, як панди ниёгон, як латифаҳои ширин. Ва Ҷумҳурият дар ҳамин самт, дар баргузор кардани озмунҳо, Дар баргузор кардани озмунҳое, ки ҷумҳурият эълон мекунад, бин, ҳар сол дута, сета, беш зиёд озмун мегузаронад, озмунҳо мегузаронад. Ҳам барои забон чӣ қадар гузарондан озмун, ҳам ифтихори миллии мо, ҳам ҳозир озмуни модар, барои модар. Тамоми ҳамин ҷанбаҳое, ки дар ҷумҳурият имрӯз пурқувват шидан, ино ифтихори миллӣ, боиси худшиносии миллии мо ҳастанд. Ва аҳсан, аҳсан ба рӯзномае, ки имрӯз тавонистааст, ки бори тамоми масоили иҷтимоӣ, фарҳангӣ, иқтисодии моро ба душ гирад. Ин хел рӯзнома ҳозир барои мо бисёр лозим аст ва ҳамин рӯзнома инъикосгари ҳаёти мо, ин ҷумҳурият аст. Ташаккур ва сипосгузорем аз ин ки қадам ранҷа кардем ба меҳмонии ҷумҳурият ва суҳбати ҷолиб намудед. Хуш бошед, обод бошед. Саломат бошед.